ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз 12 мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. нархҳои мошино сар мешаванд аз 5-6 ҳазор сомонӣ ки мошинои арзон. мошинои советски ҳаста опелои хечбек, сидан, вектора ва астраҷи дӯстони азиз ва дигар намуд сечкаҳои простои объёмни ва дигар намуд мошино ҳастанд ки ҳамаашон бо нархи арзон ҷудо карда баҳри шумо навор карда пешкаш мекунем. барои ҳамин навори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, инам хеле сурат маълумот чаро кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем, лайкотона гузорен, рафтем. як мошини фурӯшӣ ҳастад баъдро Mercedes-Benz C-класс ки сечка элегант соли 1995 ҳастад ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторуш мегӯяд 2 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин саистани. мошин баъдро яксола ҳуҷҷат кадагӣ ҳастад. мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд 70% хадавоишам нав кадагӣ ва 4 та электропакета дорад. радной краска сафед, магнитофон кор мекунад, салоншам тоза ва 4 диска 4 баллон 70% яксола ҳуҷҷат. мошин мегӯяд бе ягон камбудӣ ҳамарош 100%. срочно мегӯяд сум дар кор мефурӯшад бо нархи 32 ҳазор сомонӣ. бо арзонтарам мешавад. мегӯяд ин мошин мегӯяд дар шаҳри душанбе дар стоянкаи зарафшон мегӯяд қарор дорад. ҳамиҷо мегӯяд бе мошина айпеш бинем, мегӯяд арзон карда метиҳем, мегӯяд срочно сум дар кор. 95 сола элегант 4 та электропакет дорад. рақамошон мегафон аст. дар рақамошон имо WhatsApp пайваст дорад ва рақамошона прамои 24 соат кор мекунад. наличи сумкати мегӯяд арзонтар мекунем, марамат занг занед. лайкотона фаромӯш накунед ва навори моро дар WhatsApp имотон подписаш кунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро Opel хечбек ҳастад ки светои вишнови светои олучагӣ соли 1990 ҳастад ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторуш мегӯяд экономни простои 6 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд нахаду. мошин баъдро қалеб ки баллонош мегӯяд мисол нав аст, як 60-70% мегӯяд седаш қариб нав, моторшам хуб аст, салоншам тоза, инам хеле саистани 90 суране ки мошин нахадо мегӯяд мисол ранги саистани 93-94. нархи мошина мегӯяд 20 ҳазор сомонӣ гуфтасем, бо арзонтарам мешавад. ин мошин мегӯяд дар ноҳияи ёвонда қарор дорад. одамоне ки конкретно мегӯяд наличи сумкати мегиранд арзонтар карда метиҳем, мегӯяд на рақамошон тисела кор мекунам 20 ҳазор сомонӣ бардорон арзонтар муомила дорад. мошин дар ноҳияи ёвонда қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед марамат маълумоти пурра ва айниқташа аз рақамошо гирем. шумо дам агарам хали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошем бародарон, суратча гирифта қатъи маълумоти пурра, рақамотон, нарх навош ҳамаша нависта рӯй кунем. мо инам хе реклама фурӯшта мегузорем. хоҳиш мекунем ки лайкотона фаромӯш накунед ва навора дар WhatsApp имото подписаш кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро Opel Astra-J ҳастад ки дар кузуфи сидан соли 2006 2001 сола ки судифириш мегӯяд бензини холия. мотор мегӯяд 6 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин брадорон. мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд пачка бензини холӣ ки дигаштага умуман мегӯяд газа дагӣ неста. мотор мегӯяд инжектора яксола ҳуҷҷат дорад. кондитсионершам мегӯяд кор мекунад. опшини мошин баъдро ҳамаҷо 100% хадавои кадагӣ. мошин мегӯяд ягон ҷо задагӣ пӯшидагӣ надорад. гарантчикати омада бинед. ягон ҷош мегӯяд пӯсидагӣ, ягон хали сарапина надорад. мошин мегӯяд бениҳоят тоза. срочно мегӯяд сум дар кора мефурӯшем бо нархи 45 ҳазор сомонӣ. 4 дискаҳои рамашкаи заводской, яксола ҳуҷҷат, баллона, бензини холӣ. мошин хай бисёр ҷош ҳастад. бо хайнаша маълумотош бисёре худатон анихада мегиред. 45 ҳазор мошин дар душанбе марамат одамони конкретна харидор занг занед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад баъдро ҳастад Opel Astra F ҳастад ки дар кузуфи караван светои сав соли 2006 1997 ҳастад ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор мегӯяд моторуш простои 6 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд нахаду. мошин баъдро 4 диска дорад, 4 баллоне ки навай қариб баъдорон, кондитсионерам дорад мегӯяд, моторшам мегӯяд нав кадаги мотори вагония. хадавоишам мегӯяд нав кадаги, яъне ки кондитсионери заводской, моторшам мегӯяд нав ба қариб мегӯяд вагони кадем ва хадавоишам мегӯяд баробари мотор ҳамаша нав кадаги. баллонам сасиянаш нав аст, диска салоншам тоза.
мошин срочно мега мефрӯшад бо нархи 28000 сомонӣ. одамоне ки мехаранд наличи сумкати мега бо ягон сум чойпулиша минус мекунем. Ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. рақаму телефоншон тисел аст. кадоми шумо харидорен марама тамос гиред. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Баъдро ҳастад Daewoo Nexia ҳастад ки соли барои 1996 бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега 6 литри простой, коробкаш механика, системи мошин мегад нахаду. радной краска баъд нахали золотистский цветой шампанское. кузови мошин мега бениҳоят тоза, яъне ки задаги пуштаги мега умуман надорад. салоншам тоза, электропакет кор мекунад, магнитофон ҳамаш беҳтарин. системи балонам бардоред, яъне ки хубе балоншам, яъне ки ҳозираша соза. хайр нашуд арзон ша ягон чӣ гуфтагӣ нест. инаша аниқ када мегирем. 12000 сомонӣ мега нархи мошин аст. ин мошин мега дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. яъне мошин мега кузов тоза бе ягон расход. маълумотои пурра ва аниқташа ба дили худатон аз рақамҳои поимуда занг зада гирем. баъдон агар ки бозам такрор шава узри зиёд лайкотона фаромӯш накунен гузорем. шашум мошини фурӯшӣ аз Баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечка объёмни соли барои 1998 ҳастад ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотораш мега 8 литре, коробкаш механика, системи мошин мегад беҳтарин мега соҳибшон. мошин мега системи бениҳоят тоза мега умуман расход надорад. 12 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. бадун азиз электропакет инам халид чизо ҳамаш 100% мегад. 4 диска ва 4 балонаи 80% дорад. яксола ҳуҷҷат кадаги не ки нашуд танировкаша ягон чӣ гуфтагӣ нест. барои ҳамин хотон аниқ када мегирем. нархи мошина мега 57 гуфтесем бо арзон ам мешавад. ин мошин мега дар ноҳияи Данғарада қарор дорад. 57 бадун азиз бо арзонтар мешавад. одамони харидор мега аз пеш омода бинен маъқултон шуд муомила када метиҳем. рақамошон на дар поини видео кор мекунад. марҳамат тамос гирем. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст Баъдро бояд тайга аст Daewoo Nexia ҳастад ки нархҳои арзон соли барои 1995 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори инашам простой 6 литре, коробкаш механика, системи мошин мекад ҳолати хубда. 4 калпакҳои худа 4 балонаи 50%. моторшам ҳолати корида бадо. салоншам соз аст. электропакет мошинам хеле система мега нархишта арзанда. хоб нархи мошина бардор мега 8500 сомонӣ гуфтесем бо арзонтарам мешавад. ин мошин мега дар ноҳияи Конибодомда қарор дорад. одамоне ки мега наличи сумкати мега омода аз пеш агар мошина харидорӣ кунанд, яъне арзонтар када метиҳем мега срочно сум накунад, яъне арзонтар мешавад. нашуд камбудии мошина хай нагуфтан хай чӣ хел ки худатон агар харидор бошен бо айрӯям навор дида маълумоти пурраша занг зада пурсен. дар ноҳияи Конибод 8500 сомонӣ рақамошон тисел кор мекунад. марҳамат занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст Баъдро Opel Astra J ҳастад ки дар кузови караван светои сафед соли барои 1999 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мега 1.6 простой мега соҳибшон, коробкаш механика, системи мошин мегад беҳтарин. мотор мега умуман мегад расход надорад. хадавой мегад нав ба ҳамин қарибӣ кадем ва 4 балон мегад 80%, 4 диска дорад. газ бензин мега ҳамаш кор мекунад мега 100%, балон 80%, 4 дискаҳои рамашкаи худаш. мошин бадро як камбудӣ надорад мега соҳибшон, ҳамаҷош 100%, мотор простой, чихол, миктор, магнитофон ҳамаш кагнада. нархи мошина мега 32000 сомонӣ гуфтесем бо камтар дига арзон мешавад. ин мошин мега дар шаҳри Душанбе пойтахта қадина Astra караване ки арзона бадона дар пеши капоти мошин мега муомила мекунем. рост гап камбудии мошина гуфтагӣ нест чӣ камбудӣ дорад. барои ҳамин аниқ када гирен рақамошон мегафон марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ВАЗ 21014 ҳастад ки мошинои советский молодёжне ки як дона сурат дошта ин суратша пешниҳод кардиянд. соли барои 2008 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош 1.7 литре, коробкаш механика, системи мошин мегад нахаду соҳибшонам хел гуфта. мошина мега нав ба қариб мегад газ часпонда мегад, задаги пуштагӣ надорад, ҳуҷҷаташ буд шудага. 4 балон мегад 80% бадун азиз мошин мега нахаду. фақат камбудиш амина ки як ҳуҷҷат мекунӣ мегирӣ фақат газ метиҳӣ. хоб нархи мошина бадун 17000 сомонӣ гуфтесам ки бо арзонтарам мешавад. ин мошин мега дар
територияи Душанбе пойтахта қарор дорад. одамоне ки мехарад мегӯяд наличи бо арзонтар мекунем. 17000 сомони 2008 сол нав мега ба қариби газ часпондем. рақамоти телефоншон мегафон аст кор мекунад. маълумот маълумотои бештарша гирен. шумо дам агар намхали мошинаи фурӯшӣ чизе ки набошад хона замин ин намхе сурат чароӣ кунем мо фурӯшда рекламада мегузорем. лайкро разанед навора подписаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Дайво Матиз аст ки сайстаниҳои беҳтарин тоза. соли 2006 солае ки судишӯш мегад бензин газ ҳардаш кор мекад. моторуш мегад пrast экономия мегад 0.5 литр. коробка механика мегад сайстани мошин мегад беҳтарин. 4 балон мегад пачка 4 диска электропакет салон бениҳоят тоза магнитофон умуман мегад задаги пуштагӣ надорад. хадавой неки хайр нашуд амин ҳуҷҷат ичиз ягон маълумотор нест. мошин мегад бениҳоят тоза мегад омада аз пеш бинем. нархи мошина 18500 сомонӣ гуфтиянд неки нашуд арзон ягон чи ба мо нагуфтиянд. 18500 сомонӣ ин мошин мегад дар територияи шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. се равона агар шумо ки харидор ки бошем бо мумкин арзон мекунад. ҳамин лӯбои мошин бардорон яъне бо ягон сум арзон мешавад. рақамоти телефоншон тисел аст. кадоми шумо агар харидор бошед марамат занг зада бо айхудашон маълумотое ки нафаҳмида бошед пурсида гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли 2006 1994 аст ки бардорон мошин мегад элеганса инам хеле светои шоколадни. бензин газ ҳардаш кор мекард. моторуш 8 литра коробкаш автомата сайстани мошин мегад беҳтарин. мошин мегад 4 диска 4 балони 80%, 4 электропакет ҳуҷҷатҳои солонашам мегад ҳастай хадавой дорад. задаги пушидаги мегад умуман надорад. ҳамин мошин да мегад ягон камбудӣ агар ёфте мегад камбудиша яъне ки минус мекунем мегад соҳибшон. мошин мегад 100% мегад дар нархаш арзанда ҳастай. хай ягон кор дора надора инаша бо хай аниқ када мегирем. нархи мошина мегад 31000 сомонӣ гуфтесем бо камтар муомила мешавад. ин мошин мегад дар територияи Душанбе қарор дорад. элеганс 94 сол 31000 сомонӣ мошин дар територияи Душанбе қарор дорад. аз шумо хоҳиш мекунем ки мега ки одамоне ки намехаранд мега беҳуда мега нороҳат накунанд. одамоне ки мехаранд савдо мекунанд. маълумот рақамошон дар поёни видео. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ВАЗ 2106 аст ки соли 2006 1983 аст ки бензини холия мега тоқа бензинкати гаштагиай. мотор мега прасто экономия 1.4 литр коробкаш механикай сайстани мошин мегад беҳтарин. мошин мегад то моҳи августа мегад ҳуҷҷат дорад. айҷош мегад заводид мешавад. салоншам тоза ва скамекош намедонам ай Mercedes ай Opel HS скамекош дигар хеле мадон азиз ҳамаш 100%. балон прасто ҳуҷҷат дорад. мотор прасто 1.4 бензини холӣ 1983 солай ВАЗ 2106. сроша мегад сум далокора мегад бо нархи арзон мефурӯша мегад 6000 сомонӣ. бо ҳамира мега ягон сум дига арзон муомила мекунад. мега ин мошин бардорон дар ноҳияи 5 да қарор дорад. ноҳияи 5 рақамошо дар поёни видео ҳамин рақамота метавонед занг зада пурра маълумотша гирен. агар савдо нашуда бошад метавонед шумо савдо карда гирен. мошинчаи арзон бо ҳамаш 100% ки дар ҳолати кория. дӯстони азиз шумо агар хали мошинаи фурӯшӣ бошад роя кунед реклама мегузорем. ин буд 12 мошинаи фурӯшӣ то видеои оянда.